салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. хонаи фурӯши ҳастед бародаро. 5 дар хона ҳастед, 19 сотик замин, кухня, алоҳхона, баня, оғил ҳамаш ҳастед бародаро. хонаҳо ремонт кардаги 100%. мераи зиндагӣ мекунӣ. мебелиҳо қиматӣ задаги бародаро. 80 дона дарахти мевадиҳанда дора. зиёда аз 3-4 тонн мева метиҳам бародаро. 110та тирак ё ки аръар мегӯем бародаро, барои сохтмон тайёрӣ ки аръарои ғафс ҳастанд. хона қарор дорад дар ноҳияи Лахш бародаро. варианти алиши ҳаст ки ба ягон сиххонага дар Душанбе алиш мешавад ё ки ба нархи ҳамин сиххонага фурӯхта мешавад. касоне харидор ҳастед ё ки хонаи алишӣ дошта бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. бародаро, мерседес пуштавӣ буданд, зайчик, марҳамат, солаш 2002, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро состояниш хубай, мотор, коробка ходовой соз, задаги бисёдагӣ надорад. бародаро дастарош насум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 39000 сомон мега. мошинхари аниқ бошад, биё ай пеш мега бина ҳайкина махол шавад, савдо мекунем назди мошинда. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. бародароне ки мошин, хона, замин дошта бошед, дар ватсап ё ки имо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. каравани простой ҳастед бародаро. солиш 94, сӯзишвориш бензин, кузов универсалӣ, объем 1.6, коробкаш механик. ҳолати мошин бародаро, кузовиш кам сидагӣ доштай. моторша 5-6 моҳ пеш мотори нав вагон задагиай. мошин ҳозир 100% гашта истодай. ҳолати коридай мегирӣ ҳайб мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Румӣ бародаро, Калхозобода. нарша 19000 сомон мега. ахирон нарша дигар савдо намешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда занг занед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони дигарам бародаро, хонаи фурӯши ҳастай. хона чӣ хеле ки наварда мебинед, гейдаш маҳкам ҳастай. хона қарор дорад дар ноҳияи Синода, маҳаллаи Буни Ҳисорак. 4 дар хона бародаро, 3 сотик замин. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, гирдиш маҳкам, дарвоза часпондагӣ. нарша бародаро 370000 сомон мега. харидори аниқ боша бо муомила дорад бародаро. наздикшда мактаб, магазин, масҷид ҳама чи ҳастай. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти паррактара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. хонаи навбатӣ бошад бародаро. 5 сотик замин дорад, 3 дар хона, ноҳияи Ёвон. хонаҳо чӣ хеле ки мебинӣ, ана ремонт надоранд, коробка ҳастанд бародаро. ноҳияи Ёвон, ҷамоати Обшорон. об свет дорад бародаро. нарша 200,000 сомон мега. харидори аниқ бошад, бо камтар муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда, рақамҳои 7747 ватсап дорад.
рақамҳои 3891 метавонед ки муроҷиат кунед. марҳамат, бародаро, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. яда бародари дигар Lada Priora пурсидаги буданд. марҳамат, соли 2007, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.7, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро состояниш хубай, тоза, мато коробка ходовой соз, задаги пурсидаги надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нақша Сихта мега. харидори аниқ бошад биё ай пеш мега. масадбина ҳайкина махрӯш аст, савдо мекунем назди мошинда. бародароне ки аниқ харидор ҳастем, марҳамат, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо маънофи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.